بهترین дзюдочиёни Навраси шаҳри Хорух, Нояҳои Рӯшон, Шуғнун ва Ишкошим дар майдончаи навбунёди маҳаллаи Тирчиди шаҳри Хорух бо ҳам сабқат намуда беҳтаринҳоро муайян сохтанд. Ин мусобиқа бо ибтикори бахши ҷавонон ва варзиши консули минтақавӣ, ҷавонон ва мураббиёни гӯштини маҳаллаи Тирчид ба хотири собиқ чемпиони ҷумҳурӣ, ғолиби чандин мусобиқаҳои вилоятӣ аз намуди дзюдо Шодравон Назир Абдулалиев баргузор гардид. Мусобиқа байни дзюдочиёни солҳои таваллудашон 2007-2010 баргузор гардида ба қабли мураббиёни дзюдо имконияти хубе барои дарёфти дзюдочиёни умедбахш мебошад. Барои дзюдочиёни Наврас низ ин мусобиқа як василаи хуби нишон додани маҳорати худ ва касби таҷрибаи мусобиқавӣ мебошад. Ба қабли сармураббии мусобиқа Пӯлод Мирзоев, баргузории чунин мусобиқаҳо дигар кӯдаконро низ водор месозад, ки онҳо ба толорҳои варзишӣ барои тамрини дзюдо биёянд ва сафи варзишгарон боз ҳам зиёдтар гардад. Барои дар сатҳи баланд гузарондани мусобиқа беҳтарин доварон ва мураббиён Комрон Маҳмадназаров, Наврӯз Чоршанбиев, Озод Мазоров, Далел Қурбонҷонов, Пано Таибов, Рамазшоҳ Боймамадов ва Анвар Шамбиев ҷалб гардида мусобиқаро мураббиён Ғуломҳусейн Марудҳусейнов, Саломшоҳ Имомназаров ва сардори шӯъбаи ҳифзи муҳити зисти Нои Мурғоб Амриддин Қуботбеков дастгирӣ намуданд. Мусобиқаи зайл давоми 2 рӯз дар сатҳи баланд гузаронда шуда, ғолибон бо тӯҳфаҳои хотиравӣ ва ифтихорномаву медалҳо қадрдонӣ гардиданд. Бар замини ин мусобиқа имкон дод, ки мураббиён беҳтаринҳоро дарёфт намуда, ҳоло бо онҳо барои иштирок дар мусобиқаҳои сатҳи вилоятӣ ва ҷумҳуриявӣ омодагӣ мебинанд.